эй шаҳаншоҳ сарвару саркори мо хуш омадӣ. Салом. Пешвову пешбари гулкори мо хуш омадӣ. Сулҳпарвар, ваҳдатпарвар, ёри мо хуш омадӣ. Кайқубод, Кайхусрави бо ори мо хуш омадӣ. Сӯи Дарвоз сояи кирдугори мо хуш омадӣ. Саломат бош. Аҳсан, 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 офарин. Як ҷон ташаккур, модари азиз, як ҷон ташаккур. Ассалому алайкум, ҷаноби олӣ. Салому алайкум. Президенти муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, шуморо ман дар номи ҳамаи ҳами чи шуморо хайр мақдам ба ҳами Дарвози хушбоду ҳавора хуш омадед. Ман ҳамеша хурсандӣ ма хобам набуд, ки шуморо пеш бибинем. Солҳои сол орзу доштам, ки шуморо пеш бибинем, надидем. Ӯ соли даъватномаам дон, ман амуш харвам, аму қишлоқ ба мошине неафтам, биём бибинад. Насиб ҳамин рӯз будааст. Ана насибам ҳамин рӯз би, ки дар ҳамин зинг бима биумам ба пешта. Раму баланда не. Соза, соза, хуб аст. Ҷаноби олӣ, ин меҳнатҳои шумо дум як сар кунам. И дар ҳамин муддати 30 соли кам ин раёро бигӯем, ин бободиёро бигӯем, чи Дарвоз ношинохтанӣ чи аст. Гуфти худат, ваъда, ҷаноби олӣ, ваъда додӣ, ки дарвозаи Дарвоз аз дарвозаи тиллои Бадахшон кунам. Ҳақиқатан дарвозаи тиллои Бадахшон бишкарад. Саломат бошед, саломат бошед. Аҳсан, аҳсан. Ҷаноби олӣ, ҳозир кадом аями Тоҷикистон ҳама дӯстат медоранд. Дар аминаи ҳамон президентҳо мебинем, фахр мекунем, мегӯем: бинаше, ай ҳама хушрӯйта, ай ҳама вазирта, ай ҳама қадбаландта, ай ҳама гапдута, хушрӯй, нағз. Фахр мекунем, ки ана хел сарвари хушрӯ дорем ва номи худат мувофиқи Эмомалӣ Раҳмон, номат мувофиқи худат аст. Кадом як хизматҳои тараф гӯем, ҳафт шаб ҳафт рӯз бигӯем, як сухани ман кам, қалам оҷизӣ мекунад ба ҳамин корҳои шумо. Ин корҳои шумо дар ин 30 сол каре ягон кас накардааст. Ай ҳама сулҳ, ваҳдат, дӯстӣ. Порим Душанбе рафтам, димаш, гуфтам, ки оҳ, иҷа сохти Париж ай. Баъд як айтоли ма, як журналист мепурсад, ки э хола, ай кой? Мегӯм: ай Дарвоз. Мега, ки Душанберо хеле би. Мегӯм: Душанбе? Мегӯ: дар Париж ам захширо чи аст. Ҳазор раҳмат, мо дарвозиҳо ами хизматот фақат амира тагардонда натунем. Ҳоло чот кунем, тори сад мегем, ки Саломат бошед, саломат бошед. Аҳсан, аҳсан. Қаҳрамон бошед. Ҳамаи амино ай хизматҳо хитан, ай шарихи, ай раиси кӯчаки ёшаки шаҳри Душанбе Эмомалӣ, Рустами Эмомалӣ. Ана ман ростиёша бигӯям, аям вақташ китоб мехондам, дуно бием, мо дугунӣ кем бо Фотима Зуро ҳар дуно не, ки давраи безебиро не мактабравӣ тунистем, не чи меҳнатому бира баъд дова панҷ хундем, ҳичи на. Ин ҳолат аст, хитадия пешво миллат квота ол мебин, мегӯям дигункор квота бдам, рам хунам. Аҳсан, дуруст аст, дуруст аст, рост, рост. Ҳамун матале, ки ай гаҳвора то гӯр дониш биҷой, ман намешиям. Ана дар ҳамин 65 солагим ҳавасам кард, чиёи хитадим, илҳомам омад, дар фуруғи суб доноӣ иштирок кардастам. Аҳсан, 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 офарин. Ана ноҳиявӣ шаб гузаштам, ӯ вилоятӣ, хай, худо як ёрдамам кунам. Барои пирчиам иза мехунам, иза фаромӯш кунам, ёд кардаги омад. 100 китоб хундам дар ёши ман, да китобе хундам, хундам, доим китоб мехундем. Боре китобхуният як бар ҳам рафт, ҳамаро худат сар карӣ, ҳама корҳоро чӣ тавгем охи. Гуфта гапи сухан надорем, қалам оҷизӣ кунам ва ҳамин корҳои шумо. Саломат бошед. Саломат бошед, саломат. Мегӯям қади сарват илоҳи хам нагардад, дили шодат ба даври ғам нагардад. Илоҳӣ бошиву садсола бошӣ, ки соят ай сари мо кам нагардад. Аҳсан, аҳсан. Оле номи худат Фотима ё ки ё Заҳро? Ман калуним гӯё Фотима ман. Оле вилоятида иштирок кардӣ? Не, оле ба октябр реме. Октябр. Ҳатман ба ҷумҳуриро баред. Барем, сақа шармандам накунед, барем. Дар ҳамин пирён хестам. Не, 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 чӣ бошад? Хай дилам пара ки ду меборе, хай савол яке гап боз кампир яке фаромӯш накунад. Не, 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 не. Баръакс, барои ҷавонҳо ин чӣ ибрат мешавад. Ҷавонҳо ибрат мешавад. Меган гул ба пирон хуш, ҷавонҳо худ чу гуланд. Саломат бошед. Ами кӯдаки ами кӯдакон мо ай ами модари худ чу таваллуд ин гап ҳаёт гуфтан, ну мехта дар забон чу гираме. Боби Эмомалим, боби Эмомалим, як навасаи дувним сола дорам, мег, э биби шеър хунам, мегӯям ху. Эмомалӣ Раҳмон, сарвари Тоҷикистон, 100 сол зинда бошӣ ба бахти мо бачагон. Намо кӯдаки дувним сола. Раҳмат, раҳмат, раҳмат. Ана, мани дар охир як ва чор мисра хуш омад, хуш омад, 100 бор хуш омад ба ҳамин дарвози хушбоду ҳавора. Мегӯям ки илоҳо давлатат пояндаву пояндатар бошад. Гули боғи умедат дар шукуфтан ҳар саҳар бошад. Агар аз давлат, агар аз ҳақ давлат кунӣ, ба ҳар ҷой рави душманон дар зери по бошад. Раҳмат. Раҳмат. Хуш омад. Саломат. Хуш омад, хуш омад. Мева май пеш бибимад. Ман ки нест карамин меям салом кун хати. Аки за сол ман эстам хитай пеш бибинам. Майли, майли. Биё. Биё, биё. Ғай холамон ҷамъбаст кард, дигар ягон каси дигар ягон чӣ гуфтанӣ дорад. Аз номи ҳамаи мардуми Дарвозу Бадахшон сухан кард. Ман медонам ки баъзан бачаҳо аз Душанбе омадагӣ инҷа нафаҳмидем. Бениҳоят забони шевои ширини тоҷикӣ хат сухан карданд. Бо диққат гӯш карда бошед, чӣ қадар аст. Бениҳоят. Чӣ қадар дӯст намедорад ин хел мардума? Ин хел миллата чӣ гуна дӯст намедорем? Бале. Ман намедонам дигар, инами ҳозир ман тамоми вазминиҳои дунё аз сарам дур шуд. Бо шунидани манам хел забон суханҳои ширин. Бисёр. Як ҷон ташаккур мегӯям.